дуруд ба тамошобинони ҳамешагӣ барномаҳои шабакаи Баҳористон ва бахусус нафароне ки дар ҳамин вақту соат ҳар ҳафта барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон мунтазир ҳастанд. барномаи навбатии мо аст манзури шумо ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки айни замон мо бо сафари хизматӣ дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорем ва суҳбати имрӯзаи мо низ дар боғи фарҳангу фароғати Камоли Хуҷандӣ сабт гардид. айни замон фишурдаи суҳбатро манзури шумо мегардонем ва баъд аз чанд лаҳза ман қаҳрамони барномаро ба шумо маърифӣ мекунам. қаҳрамони барномаи навбатии мо Маҳмад Шерзод Шоев Муис. хуш омадед мегӯем шуморо ба барномаи ифтихор. ман Маҳмад Шерзод Шоев Муис, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти ғайридавлатии гимназияи Банан Гиёте мебошам. ман аз кӯдакӣ ҳисоб кунем ки аз кӯдакистон ба забонҳои гуногун шавқ доштам. баъд волидайнам инро дида маро ба мактаби невисӣ спордам. аз соли 2012 ман мактаби невисиро хонда то ҳозирам хонда истодам. шумо гуфтед ки ба забонҳои хориҷӣ шавқ доштед. ба кадом забон? дар кӯдакистон мо фақат як забони англисиро доштем ва ман дар ҳамин забони англисӣ фақат пешрафта будам. баъд вақте ки маро ба ҳамин диданд ки ман ба забонҳо рай дорам, падару модарам гуфтанд ки хай англисиро дониста бо ягон забони дигарам омӯзем беҳтар аст. ва ҳоло шумо чанд забони хориҷиро медонед? ман забонҳои тоҷикӣ, русӣ, немисӣ, англисӣ. яъне ғайр аз забони тоҷикӣ донандаи хуби се забони хориҷӣ ҳастед шумо. ташаккур, беҳтарин. хоб омӯхтани се забон аз худ кардани тамоми нозукиҳо, грамматикаи ҳамин забонҳо барои шумо душвор набуд? забони англисӣ хеле душвор аст, аммо дар мактаби мо муаллимои хеле беҳтарин ҳастанд ва мо англисиро меомӯзонанд. ягон чизи нофаҳмо бошад мефаҳмонанд. забони немисӣ бошад бо ҳам пешрафта аст. дар мактаби мо муаллимо диққат медиҳанд ки мо немисиро хуб донем. грамматика, навистан, хондан, омӯхтани нозукиро диққат медиҳанд. саломат бошед. масалан шумо ҳам забони русӣ, ҳам забони немисӣ ва англисиро хуб медонед. кадоме аз ин забонҳоро шумо зуд аз худ кардед? ман аз кӯдакӣ бо забони урусӣ гап мезадам. тавассути ҳамин фоидае ки ман ба урусӣ гап мезадам, немисиро аз худ кардам. баъзе калимаҳое ки дар русӣ ҳастанд бо немисӣ якҷо якхела ҳастанд. яъне вобаста аз худи ҳар шахс аст. агар таваҷҷӯҳ дошта бошад, кӯшиш дошта бошад, метавонад ки зуд аз худ бикунад. дуруст аст? бале, яъне ҳар одаме ки шавқ, завқ ва вақт дошта бошад, метавонад ҳар забоне ки мехоҳад омӯхта тонад. саломат бошед. ташаккур барои шумо. бинандагони азиз, мо доир ба дастовардҳои қаҳрамони барнома акнун ҳарф мезанем ва ҳоло мебинем ки дар кадом олимпиадо иштирок намудааст ва ман бори дигар ёдрас мешавам дӯстони азиз, қаҳрамони барномаи навбатии ифтихор гирандаи идрорпулии байналмилалӣ аст ва яке аз хонандагони фаъол дар ҷумҳурии бигӯем хато намекунем ва алҳол мо доир ба дастовардҳояшон ҳарф мезанем. чӣ гунае ки мо медонем, шумо гирандаи идрорпулии байналмилалӣ, хадамоти мубодилаи омӯзгорон ва хонандагоне ки забони немисиро меомӯзанд ва мехостем бифаҳмем ки чӣ гуна ба шумо муяссар шуд ки гранди байналмилалиро сазовор гардед? соли ҷорӣ ба ман муайян гардид ки ман иштирокчӣ мешавам ва сазовори пиёда гардидам. идрорпулӣ ба ман имконият медиҳад ки ман ба олмон сафар кунам, дар тӯли як моҳ дар урдугоҳи байналмилалӣ бо хонандагони аз тамоми ҷаҳон, яъне аз 181 давлати ҷаҳон дар семинар иштирок кунам ва 2 ҳафтаи дигар дониши худро дар забони немисӣ пеш барам. ин идрорпулӣ яквақта аст ё ин ки доимӣ? ин идрорпулӣ фақат ба як моҳ тақсим мешавад. ман дар олмон як моҳ хондану сайругашту таҳсилу ҳар чизе ки ҳаст масалан ройгон аст. ба фикри шумо ҳамин идрорпулӣ вақте ки як хонанда ба даст меорад, хуб аст ба андешаи шумо? чӣ манфиат дорад? яъне вақте ки одам идрорпулиро мегирад, ба ӯ шавқу ҳавас зиёдтар мебиёд ки забони немисиро аз худ кунад ё ягон фанни дигарро. масалан ози ман пиёдаро гирифта метавонам боз ҳам дар синфи 11 метавонам деаде чихе ки пеш аз ман одам буд, деадеро гирифта тавонам. яъне чӣ ҳаст ин? деаде инам як намуди идрорпулӣ аст ки дар
ба хонанда донишҷӯ дода мешавад. ҳамчун як хонандаи фаъол шумо ба фикри шумо ҳамаи хонандагон метавонанд сазовори чунин идрорпулӣ бошанд ё на? Яъне ҳама метавонанд, вале дониши кофӣ дошта бошанд. Ман аз Тоҷикистон мо 9 нафар ба ҳамин пеъаде стипендия спорида будем, идрорпулӣ спорида будем. аз мактабҳои Гиёте, Сафина, мактаби 80-умии Душанбе спорида ва танҳо ду нафар ин идрорпулиро сазовор гардид. барои сазовор гардидан ба гранди байналмилалӣ, яъне ба грандҳои байналмилалӣ як хонанда бояд чӣ кор кунад? Масалан шумо ки сазовор гардидед, медонед ки чӣ бояд кард. Хуб омӯхтан дар кор аст ё ин ки намедонам кадом як забонҳоро беҳтару хубтар донистан лозим аст, ё ин ки кадом як имтиҳонро бояд сарбаландона бисупоранд. чӣ бояд кард ки яъне гирандаи грандҳои байналмилалӣ шуд? вақте ки шумо мехоҳед сазовори идрорпулӣ шавед, шумо бояд кӯшиши зиёд кунед ки дастболо шавед дар пеши дигарон, рақибонатон. Шумо метавонед луғатро азёр кунед, шумо метавонед матнҳоро хонед. Мо бояд сифоришҳои грамматикиро мекардем. бояд сатҳи дониши худро нишон диҳед, ҳаматарафа бояд нишон диҳед. саломат бошед, ташаккур барои шумо. ва албатта ман боварии комил дорам ки воқеан баъзе хонандагоне ҳастанд ки мехоҳанд ширкат кардан, аммо намедонанд ки бояд чӣ гуна широъ бикунанд ва ин як маълумоти муфассал буд барои хонандагоне ки хоҳиши ширкат дар чунин сабқатҳо, яъне озмунҳои сатҳи байналмилалиро доранд ва мехоҳанд гирандаи идрорпулии байналмилалӣ бошанд. қаҳрамони мо соли 2018 ва соли 2022 дар озмуни байналмилалӣ аз фани забони олмонӣ иштирок намудед дар ин озмун ва мехостем бифаҳмем ки кадом мақомҳоро сазовор гардидед ва ин чӣ гуна сабқат буд? Яъне соли 2018 ман як нави олимпиада ҳам спорида бояд ба шаҳри Душанбе мерафтам ки ин пандемия сар шуд ва дар Хуҷанд ғолиб шуда. соли ҷорӣ ман аз натиҷаҳое ки дар мактаб худро нишон додад дар фанни забони немисӣ аъло будам. аз сабаби ин ман тавонистам дар ҳамин озмун олимпиада ҷоиза гирам ва гирандаи ин идрорпулӣ шавам. ва соли 2022 шумо иштирок намудед, мақоми аввалро ба даст овардед ва гирандаи идрорпулӣ гаштед. Бале. беҳтарин. саломат бошед. чӣ гуна ки мо медонем шумо гирандаи дипломи стандарти байналмилалӣ оид ба донистани забони олмонӣ гардидед ва ин кадом сол буд? ва мехостем дар мавриди ҳамин ба тамошобинон маълумот диҳед. соли 2020 ман имтиҳон спорида гирандаи ин дипломи ДСД-1 шудам. барое ки дар мактаби мо бояд он хонандагоне ки беҳтар ҳастанд, беҳтар немисиро медонанд, имтиҳон меспоранд ва ба онҳо ин дипломҳо дода мешаванд. ин дипломи стандарти байналмилалӣ дорад, яъне ки ин дипломе ки мо дар Тоҷикистон мегирем дар синфи нӯҳӣ, ин дипломро ҳам дар Олмон дар синфи 9 мегиранд. яъне мо яъне дониши шумо баробар аст ба хонандагони синфи 9-и давлати Олмон. бале, ман ҳозир гирандаи ин диплом ҳастам. ман метавонам бе ягон душворӣ метавонам ба коллеҷ дароям. не ки дар синфи 11 мо кӯшиш мекунем ки дар дипломи ДСД-2-ро гирем. ин ДСД-2 диплом барои даромадани ба университет бе душворӣ ёрдам медиҳад. донишгоҳ ё донишкада кӯмак мекунад. бале. хуб, кадом ихтисосро шумо баъд аз хатми синфи 11 интихоб кардед? пас аз хат намудани мактаб ман мехостам муҳандиси машинасозӣ дар Олмон шавам. ба Олмон сафар карда донишро гирифта, хатм намуда ба Тоҷикистон омада, он чизе ки дар Олмон гирифта будам ба Тоҷикистон биёрам. бале, яъне минбаъд мехоҳед ки бо дониши худ, бо ихтисоси интихоб намудаи худ дар пешрафти Тоҷикистон саҳм гузоред, яъне яке аз нафарони муваффақ бошед. ташаккур барои шумо. ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед дар охири барнома? мехоҳам ки дигарон мисли мо хонда забонро омӯзанд, барое ки хеле ки мо медонем асри 21 асри пешрафтаи технология мебошад.
саломат бошед. Ташаккур барои шумо, ман барои шумо барор мехоҳам ва бовар дорам ки албатта ин суҳбати мо ба тамошобинон писанд омад ва махсус ба хонандагоне ки мехостанд самти дурустро интихоб намоянд, як маълумоти хуб барояшон буд. тамошобинони азиз, оҳиста-оҳиста ба анҷоми барномаи ифтихор наздик шудем ва итминони комил дорем ки суҳбати мо барои шумо писанд омад. ин анҷоми барномаи ифтихор ва оғози барномаҳои дигари шабакаи Баҳористон аст. бо шабакаи Баҳористон бимонед то барномаи баъди ифтихор сиҳатманд ва хонобод бошед. хайр.